чиқадар Тоҷикистон биткоин бихарем. Ози мо дар дами нишон метиҳем ки шумо чиқадар метавонед ки Тоҷикистон биткоин бихаред. Барои мо дамо дар кор мешавад регистратсия дар биржаи Binance, сум гузарондан дар биржаи Binance ки мо аллакай дар видеои пешина видео кардагем тарзи регистратсия верификатсия полный дар биржаи Binance дар канал ҳастай ва тарзи ба P2P сум гузарондан дар биржара видео кардагем ва дар видео нишон метиҳем ки чиқадар мо суммона перевод кунем ва биткоин бихарем. Мо медорем активи, медорем пополнение сум гузарондаи $50, переводш мекунем дар спот аккаунт барои харид кардан. Вақте ки шумо дар спотон сум надорем, харид кардан наметавонем. Пополнение бигем ки суми шумоай яъне кошелектонай спот и барои хариди фурӯштонай. Нигоҳ кунед, шумо USDT дар поён USDT-ро вибр мекунем ва дар боло ай пополнение дар спот перевод мекунем. Яъне ки боло дар бояд пополнение боша, поён дар спот ки мо перевод мекунем дар спот. Ва дар поён количествои суме ки дар кора мисол $20 перевод мекунем, чанд доллар перевод мекунем, мо дар максимум дар кора максимум меҷиқем ва перевод мекунем. Всё, аллакай суми мо гузашт, мо медорем главни мекои монети ки дар мо дар кора. Шумо дар биржа метавонед чӣ монети дил хоҳед ки дошта бошед харид кунед, яъне биткоин, эфир, солана чизи дар кора. Мисол мо нишон метиҳем дар основаи биткоин ва медорем болои биткоин дар ин поён нигоҳ мекунем купид продат дора ва мо чӣ кор мекунем купита зер мекунем дар инҷа рыночный нарх қатъи нигоҳ кунед. Шумо вақте ки медорем лимитни нарх мебурояд, лимитни нарх барои ӯ аст ки шумо вақте анализ мекунед ҷои лозимаи хитонда лимитта мемонед, ҳамон нарх худаш мия мехара автоматически, мақсад автоторговля мешавад. А вақте ки шумо рыночный мемонед ба нархи озираи бозор мехарем. Мо мақсад рыночный қатъи ози нишон метиҳем. Яъне нигоҳ кунед, бисёро савол метиҳанд ки мо дар чанд сом харида метавонем. Дар Binance шумо $10 боло мехарем. нархи биткоин чанде ки $5000 ек шумо метавонед дар $10 мақсад чен ҳамун сумтона биткоин бихарем, ёки дар 15 мисол дар $50 мехарем. Фарқ нест ки шумо $5000 дошта бошед баъд биткоин бихарем. Шумо як там нахаред, метавонед ки як части қисми биткоина бихаред. Ва барои чӣ қадар шумо биткоина дар кошелек хранид мекунед, метавонед ки шумо бихаред 1 минут пас фурӯшен ёки 1 секунд пас фурӯшен. Ҷай хе нест ки шумо бикоем ки мехараш. Просто маркет мейкер мехараш. Ноз мо нишон метиҳем дар основаш. Нигоҳ кунед, вақте купид мекунем, сумаи дар кора мезанем, мисол $50 мехари, $20 мехари, $30 мехари, сумта мезанем. Всё ина мо допустим нишон метиҳем дар основаи максимум мекунем $50 ва купита меҷиқем. Нигоҳ кунед, аллакай мо харидем тамом. Дар шоти мо биткоине уже дар кошелек бихоҳем ки фурӯшем обратно биткоиномона, мо мегуфтем ки метавонед ки шумо 1 дақиқа пас фурӯшем, метавонед 10 рӯз пас, метавонед 1 сол пас, метавонед 10 сол пас. Мо агар ҳозир дар кортон боша, метавонед фурӯшем. На вақти фурӯхтанда медорем продата меҷиқем. Просто он максимум мекунем, ёки фора час чам мефурӯшем. Чӣ қадар ки дар шумо дар кора фора чени $20 продата мекунед, тамом сума обратно метавонед ки P2P қатъи брорен. шумо метавонед дар комментарий бинависед дар бораи чӣ видео кунем. Агар ки дарозмуддат хранид кардани бошед, дар шумо метавонед кошелекҳои MetaMask ёки Trust Wallet истифода баред. Чӣ қадар Binance, дар Bybit ёки дар дигар биржаҳо перевод кунед, ёки дар кошелекҳои MetaMask, дар кошелеки Trust чӣ қадар сумматона перевод кунед. мо обязательно видео мекунем, партоем ва шумо метавонед дар комментарий бинависед ки дар бораи чӣ мехоҳед ки видеоро бинед.